Занбуракҳо. Рӯзи гарми тобистон ду занбурак яктоги сатилча гирифтанд ва аз канду барои шаҳр парида рафтанд. Ззззз. Занбуракҳо дар алавзор гули зебоеро диданд ва дар болои он сар ба сар заданд. Ззззз. Ин гули ман аст, визот зад занбураки якум. Не, ззззз. Ин гули ман аст, ҷавоб дод занбураки дуюм. аз наздашон занбураки кунҷкови парида мегузашт ва ҷанҷолчиҳоро дида визот зад. шумо ззззз инҷо чӣ кор мекунед? Асал ҷамъ мекунем, ҷавоб дод яке аз занбуракҳои якрав. занбураки кунҷков ҳайрон шуд. ва ҳамин тавр шумо бисёр ҷамъ кардед? ба ҷавоб додани ҷанҷолиҳо шабпараки дар наздикӣ парида истода халал расонд, ки диққати ӯро ҳам хархашаи занбуракҳои дар болои гул муаллақ монда ба худ ҷалб карда буд. ӯ ҳайрон монда пурсид: ба шумо чӣ шуд? онҳо асал ҷамъ мекунанд, ба ҷои ҷанҷолиҳо ҷавоб дод занбураки кунҷков. чӣ хел ҳайратовар, гуфт шабпарак. ҳеҷ чизи ҳайратовар нест, гуфт яке аз занбуракҳо, ки бо дугонааш сар ба сар зада буд. мо барои адолат мубориза мебарем, мисли ҷанговарони далер. фикр мекунед, ки барои ин кор ба шумо медаль медиҳанд? шӯхӣ кард шабпарак. шунидӣ, барои ин гуна истодагарӣ ба мо медаль доданд дар кор. хурсанд шуд занбураки якум. хайр, акнун ман аниқ пас намегардам, то мурдан меистам, ҷасорати худро зоҳир намуд занбураки дуюм. занбураки кунҷков, ки ҳоло ҳам аз як тараф ба онҳо нигоҳ мекард, қариб гирья карда гуфт: аз фикратон гардед, охир ҳама ба шумо умед мебанданд, мунтазир ҳастанд, ки шумо шаҳд меоред, ба ҳамдигар гузашт кунед. ана дар атроф чӣ қадар гулҳои зебост. яке аз занбуракҳои устувор ҳайрон шуд. агар зззз гулро бибахшӣ, охир чӣ зззз хел шаҳд ҷамъ мекунӣ? рост, тасдиқ кард занбураки дуюм. агар ба ҳамдигар гузашт кардан гирӣ, он гоҳ тамоман бешаҳд мемонӣ. занбураки кунҷков, ки ин саҳнаро тамошо мекард, оҳи вазнин кашид ва ғамгинона хартумчаашро поён карда, барои аз гулҳое, ки тамоми алавзорро гирифта буданд, ҷамъ кардани шаҳд парида рафт. шабпарак бошад, ҳоло ҳам дар атрофии занбуракҳои якрав бо қанотҳои зебои худ бол мезад, аммо ногаҳон як лаҳза боз истод ва навозишкорона гуфт: ман дар куҷое шунида будам, ки чизи худро не, балки манфиати дигаронро ҷустан лозим аст. яке аз занбуракҳои якрав рӯҳбаланд шуд. шунидӣ? ба рақиби худ муроҷиат кард ӯ. ту бояд манфиати худро не, балки манфиати маро биҷӯӣ. инак аз ин ҷо парида рав, ин гули ман аст, ман якум шуда онро дидам. ба ин занбураки дуюм ҷавоб дод: хесте ки хобат, бояд ту манфиати маро биҷӯӣ, бинобар ин аз ин ҷо парида рав. рӯз бегоҳ мешуд, баргҳои гуле, ки занбуракҳои оштинопазир дар болои онҳо парвоз мекарданд, оҳиста оҳиста пӯшида мешуд. рақибони аз дасту по монда, ба ғайр аз он ки ба хона раванд, дигар илоҷе надоштанд. мурданивор хаста шуда, онҳо ба канду баргаштанд ва ба зур ба нова ғалтиданд, аммо бо овози гирифта визот задаю якдигарро гунаҳкор карда, ба ҳамқавмони худ ҳақ будани худро исбот мекарданд. чӣ тавр зззз ӯ якрав аст, танҳо дар бораи худ фикр мекунад. гулпарвар. дар шаҳри Калон, дар ошёнаи охирини хонаи баландошона, балкончаи хурдакаке буд. ҳар тобистон ҳама ҷои он аз гулҳои ниҳоят гуногун рангоранг мешуд. соҳиби балкон чун одами ғалатӣ ном бароварда буд. ӯ камгап, номеҳрубон буд ва феъли вазнини ӯ дар серғурботиаш зоҳир мегардид. дӯстдори гулҳо дар атрофии худ дӯстонро ҷамъ карда наметавонист ва аксар вақт танҳо буд. соле як бор гулпарвар ба кишварҳои дурдаст мерафт ва аз ҳар як сафар тухмии гул меовард. на ин ки оддӣ, балки камёфтро.
ва инак дар яке аз кишварҳои дурдаст ӯ боре саросима нашуда аз назди растаҳои бозор мегузашт ва ногоҳ карах шуда истод. дар пеши ӯ гулҳои фавқулода зебо меистоданд. гулбаргҳояшон монанди болу пари тобони паррандаи биҳиштӣ бо шукӯҳи худ ҳар касеро ки ба онҳо нигоҳ мекард хурсанд мекарданд. гулҳои ту чӣ ном доранд? аз фурӯшанда пурсид гулпарвар. ва тухмии онҳо чанд пул аст? гулҳо ҳақиқат ном доранд ва тухмии онҳо бебаҳо мебошад. дар ин бора чӣ ҳам гӯям? ҳақиқат нави ягонаест ки ман онро савдо намекунам. аз тамоми боқимондааш ҳар чизеро ки дилат мекашад интихоб кун. оҳ, ман чӣ хел маҳз ҳамин гулро мехостам. чизе дигаре лозим нест. ман тайёрам барои онҳо ҳама чизро ки пурсӣ ба ту диҳам. хайр, аҷнабӣ, агар хоҳиши ту ин қадар калон бошад, ман онҳоро ба ту тӯҳфа мекунам. мусофир ба шаҳри худ баргашт ва ҳақиқатро дар қуттии алоҳидае ки дар балкон буд корид. бори субҳидам хушҳолу хушбахт ӯ бо худ гирифтани бутерброд ва ҳасибро фаромӯш накарда ба кор рафт. дар истгоҳи автобус ба назди гулпарвар оҳиста гурбаи серпашми зард омад ва тумшуқашро ба кунҷи портфел айнан ба ҳамон ҷое ки бутерброд буд молидан гирифт. дӯстдори гулҳо гурбаро чунон бо ғазаб пеш гуфт ки он думашро бардошта тир бар ин аз рӯи сабза давида гузашт ва ба дарахт баромад. ҳамин вақт автобус омад ва дӯстдори гулҳо ба зиминапоя баромадан гирифт. оё ӯ фикр карда метавонист ки худи ҳамин лаҳза дар балкони вай аз замини қуттӣ хор баромад, каҷ ва дароз. чанд истгоҳ рафта гулпарвар ба сӯи баромадгоҳ ҳаракат намуд. ӯ нозбардорӣ намекард. бо портфели худ мусофиронро мехарошид ва замоне ки сумкаи касеро зада гузашт, овози норозиёнаи занонаро шунид. илтимос, оҳистатар. гулпарвар оташин шуд. ҳа, чӣ? дигар ҷои сумкамонӣ набуд магар? чизҳои худро назорат кун. ӯ аз автобус фаромад ва ба тарафи дари офиси худаш равон шуд. аммо дар балкон боз як хори дигар неш зада баромад. дароз, каҷ ва часпак. дӯстдори гулҳо ба кор дер монда истода буд. сардор ӯро дида гуфт. аз сабаби дер омаданатон мо фармоишро сари вақт ба мизоҷ равон карда натавонистем. дӯстдори гулҳо раҳмоварона чашм мепаронд. оҳ, шумо медонед, ман худамро хеле бад ҳис мекардам, то ки дорӯи даркориро пайдо кардам, то боварӣ ҳосил кардам ки он фоида кард. дар балкон аз замин қуттии гул хор баромад, каҷ ва часпак. вақте ки бегоҳӣ гулпарвар аз кор бармегашт, дар назди хонааш дӯсти деринашро вохӯрд. салом, гуфт дӯсташ. корҳо чӣ хел? хуб, рангу рӯят хуб менамояд. ташаккур, ту ҳам бад не. доимо сафар мекунӣ? ҳа, ин дафъа тухмии гулҳои навро овардам. офарин, барори кор. ташаккур, то дидан. рафиқаш ҳоло дур нарафта гулпарвар ғурунгоз зад. чӣ қадар лоғар? ва боз як хор дар балкон неш зад. дӯстдори гулҳо ба ошёнаи баланди худ расид, ба балкон баромад ва дар қуттии худ хорҳои нешзадаро дид. ин ҳақиқат аст? фарёд кард ӯ. ин чӣ хел ҳақиқат аст? танҳо хорҳо. оҳ, ӯ фиребгар будааст ин фурӯшанда. аз бом ба балкон гурбаи зард, худи ҳамон ки субҳи дам дар истгоҳ ба портфели бутерброддор мечаспид, парида фаромад. гулпарвар бо хашм хироз зад. даф шав! гурба ҷин шуд ва аз замин қуттии гул хор баромад. дӯстдори гулҳо дасту по хӯрд. ана барои чӣ хор мебарояд ва бо кадом сабаб гул ин тавр номида шудааст? пиш, пиш, пиш! ӯ меҳрубонона гурбаро ҷиғ задан гирифт ва худи ҳамон лаҳза рост дар пеши чашмаш хор гашта ба замин даромад. ва худи ҳамон лаҳза рост дар пеши чашмаш хор гашта бар замин даромад. гулпарвар ба хуҷраи худ рафт,
ба роҳаткурсӣ нишаст ва чашмонашро пӯшида ба фикр фурӯ рафт. ӯ ногоҳ рафтори имрӯзаи худро гӯё аз як тараф дид. зиқ шуд. баъд ҳамаи он чизҳое ки ӯ пештар кардааст ва умуман рафторҳое ки дар ҳаёт ба онҳо одат карда буд ба чашмаш аён гаштанд. оби чашмаш равон шуд. ӯ гирья кард. субҳи дигар дӯстдори гулҳо тараддуди ба кор рафтан дошт. ӯ дар бораи як чиз фикр мекард. коре карда дер намонам, ягон гапи зиёдатӣ нагӯям, ягон касро наранҷонам, наозорам ва фиреб надиҳам. вақти зиёде гузашт. боре дӯстдори гулҳо ба балкони худ баромад ва аз манзараи зебогии афсонавӣ карах шуда монд. дар худи ҳамон қуттӣ ки дер боз чизе намерӯид, гулҳо шукуфтанд. гулбаргҳои онҳо мисли болҳои паррандаи биҳиштӣ дар зери нури офтоб ҷило медоданд. аз чашмонаш ашк рехт. ӯ оҳиста пичирос зада гуфт: ташаккур ба ту, ки ба ман ҳақиқатро тӯҳфа кардӣ. тӯҳфаи мавлудӣ. як писараке ки хеле камбағал, ягон кас ва ягон чиз надошт. ягон кас ҳатто модар ва падар ва ягон чиз ба ғайр аз ном хуршед. хуршед дар хуҷраи хеле хурдакаки як хонаи ниҳоят калон зиндагӣ мекард. соҳиби ин хона зани хеле бой буд. ин зани бой хизматгорони зиёд дошт ки кори бисёреро иҷро мекарданд, то ки хонаи ӯ аз ҳама зебо ва бароҳат бошад. писараки бечора хуршед, ки ягон кас ва ягон чиз надошт, дар ошхона ба хизматгорон ёрӣ мерасонд, картошка тоза мекард, дегу табақҳоро мешуст, хокарубаро мебаровард. писари соҳиби хонаи хеле калон беҳад эрка ва инҷиқ буд. ӯ ҳама чиз дошт: як шкаф курта ва костюмҳо, амбори пур аз хутии туфлиҳо, кросовкаҳо ва мӯзаҳо, бозичаҳои аз ҳама қимат ва китобҳои ғафз бо суратҳои ранга, компютер ва видеомагнитофон. аммо як чизе ки ӯ ҳеҷ гоҳ надошт ва дошта ҳам наметавонист, бозиҳое буданд ки пазл ном доштанд. писари зани хеле бой ягон чизи арзон ва чизҳоеро ки бо дасти худ сохтан лозим буд, дӯст намедошт. бисёр вақт замоне ки писараки камбағал хуршед хокарубаро мебаровард, дар он на танҳо бозичаҳои шикаста, балки тамоман бутунашро ҳам меёфт. ҳамаи дилхушиҳо зуд ба дили писари соҳибхоназан мезаданд ва чизҳоеро ки ба дилаш мезаданд, ӯ мепартофт. хуршед ҳангоми дар хокруба дидани бозичаҳо, аз нагирифтан ва пинҳонӣ ба хонаи худ набурдани онҳо худдорӣ карда наметавонист. фақат ҳар дафъа ин кор барои ӯ ғамангез анҷом меёфт. ҳар боре ки ӯ кӯшиш мекард бозёфташро дар байни чизҳои фақиронааш пинҳон кунад, соҳибхоназан ҳатман онҳоро меёфт, хизматгорро ҷанг мекард ва ҷазо медод ва бозичаро дар пеши чашми ӯ бо пойҳояш мекуфту берун мепартофт. ӯ зани хеле бой ва хеле хасис буд. ҳама дар хона медонистанд, ки соати 10 бегоҳ ӯ барои хомӯш кардани чароғ хона ба хона мегардад. хуршед хеле аз торикӣ метарсид. ҳар бегоҳ баъд аз соати 10 ӯ дар бистараш меҷунбид, ба шифти хона нигоҳ мекард, гирья мекард ва дуру дароз хобаш намебурд. боре пеш аз зидди мавлуд писараке ки чизе ва касе надошт, дар кӯчаи серғалоғулаи идона аз пеши мағозаи бозичаҳо мегузашт. охир ман ба ин ҷо фақат барои тамошо кардани бозичаҳо даромада метавонам кӯ, фикр кард ӯ. дар паси раста фурӯшанда истода буд ва бо харидори либоси бой дошта гап мезад. хуршеди даромадаро дид ва гуфт: писарак, ту пул дорӣ? агар фақат тамошо бошад, он гоҳ аз кӯча тамошо кун. дар тахтаи намоиш ҳама чиз гузошта шудааст.
хуршед зуд ба кӯча баромад. аз паси ӯ харидори либоси бойдошта ҳам баромад. ӯ ба писарак расида гирифт ва пурсид: номи ту чист? хуршед. падару модарат дар куҷоянд? ман касе надорам, ҳатто падару модар ҳам. он гоҳ ту бо кӣ зиндагӣ мекунӣ? аммо ман ҳама чизро бе ин ҳам медонам. ту дар хонаи як зани хеле бой ва хеле хасис ҳамчун хизматгор зиндагӣ мекунӣ. ҳа? ба ҳайрат омада гуфт хуршед. вале шумо кистед? ман фаришта. дар арафаи мавлуд ҳар гуна хоҳишро иҷро мекунам. кадом бозичаеро ки хоҳӣ ба ту тӯҳфа карда метавонам. ташаккур, аммо ба ҳар сурат онро аз дасти ман кашида мегиранд. фаришта табассум кард. аммо ту маҳз кадом бозичаро мехоҳӣ? хуршед чашмонашро хаёломӯз нимпӯш карда гуфт: бозича? ин хуб аст. аммо медонӣ фаришта, дар ҷаҳон аз ҳама бисёртар ман мехостам, ки аз торикӣ натарсам. баъд ӯ сарашро поён фаровард, бахшиш пурсид ва тез тез қадам зада ба тарафи хонаи хеле калон рафт, то ки дар хуҷрае ки ҳеҷ кас гирияи ӯро дида наметавонад, пинҳон шавад. фаришта боз камтари дигар дар кӯчаи сирғалуғула дар бораи чизе фикр карда истод ва ба моғозаи бозичаҳо баргашт. ба зудӣ ба он ҷо зане даромад. фурӯшанда навозишкорона аз ӯ пурсид: чӣ мехоҳед? маро барои ҷашн гирифтани иди мавлуд ба як хонаи хеле бой даъват намуданд, фаҳмонданӣ шуд харидор. ва барои писараки хеле эрка ва инҷиқ, ки ҳама чиз дорад, тӯҳфа лозим аст. мебахшед, ки ҳамроҳ мешавам, гуфт ношиносе, ки либоси бой дошт ва номаълум аз ким куҷо пайдо шуд. ин писарак ягон дастаи пазлҳоро надорад. ин мутлақо аниқ аст ва маслиҳат медиҳам ба ӯ ана ин дастаро тӯҳфа кунед. ношинос қуттии расми рангпарида доштаро нишон дод. харидор бо ҳайрат ба мол ва маслиҳатдиҳанда нигоҳ кард. фу, чӣ хел сурати хира ва назарногир, гуфт ӯ. шумо боварӣ доред, ки ин маҳз ҳамон чизест, ки лозим аст? комилан. харидор боз як бор ба ношинос нигоҳ кард. палто ва пойафзоли қимат, ситорагарм, тамоми андоми ӯ боварибахш буд, гарчанде ки маслиҳати харидани дастаи пазлҳое, ки қуттияш сурати хира шуда дошта буд, ба ӯ ҳоло ҳам шубҳаовар менамуд. аммо ба ҳар ҳол ӯ мувофиқи ин маслиҳат амал кард. 2 рӯз пас ид фаро расид. дар хонаи оросташудаи зани хеле бой меҳмонон ҷамъ омаданд. онҳо хурсандӣ мекарданд, зиёфат мехӯрданд ва ана лаҳзаи кушодани тӯҳфаҳо расид. писари соҳибхона борбандҳоро аз пайи якдигар медаронд. ӯ вақти зиёде сарф кард, то ки ҳамаи тӯҳфаҳоро аз назар гузаронад ва ба зудӣ дар байни хона тӯдаи коғази рангаи ҷилӯдор ба вуҷуд омад. акнун ин хокруба буд, ки писараки камбағал хуршед бояд ҷамъ карда мепардохт. вақте ки ид ба охир расид, ӯ софдилона хокрубаро ба коғазхалтаҳо тела дода ба иҷрои вазифаи худ шурӯъ кард. дар байни коғазпораҳо мисли ҳарвақта хуршед қуттии накушодаеро дид. ин пазлҳо буданд. ба хуршед хеле хуб маълум буд, ки ин гуна воқеаҳо чӣ тавр анҷом меёбанд, аммо ба ҳар ҳол ӯ қуттиро ба зери бағал заду халтаҳои пурро бошад ба ахлодпартояк гирифта бурд. вақте ки хокруба партофта шуд, писарак ба хонаи худаш давида рафт ва пазлҳоро дар зери матрас пинҳон кард. субҳи дигари пас аз ид дар хонаи хеле бой ҳама дуру дароз мехобиданд, ҳама ба ғайр аз хизматгорон ва албатта хуршед. ӯ бо шавқ суратро ҷобаҷо мекард ва то он даме, ки соҳибхоназан аз хоб бедор шуд, он ҷо ҷобаҷо карда шуд.
аммо соати 10 бегоҳии рӯзи якуми баъд аз иди мавлуд ӯ мисли ҳарвақта ба хонаи пешхизматон даромад, то ки чароғро хомӯш кунад ва суратеро дид, ки аз пазлҳо ҷамъ карда шуда буд. сурат ба назари ӯ он қадар тира ва назарногир намуд, ки вай барои гирифта партофтани он қувваташро дареғ дошт. ба зур ба он нигоҳ карда, соҳибхоназан чароғро хомӯш кард ва аз паси худ дарро сахт пӯшида рафт. хуршед аз торикӣ тарсида гирья карданӣ шуд, аммо ногаҳон сурати ҷобаҷокардаи ӯ чунон дурахшид, ки гӯё дар хонаи ӯ чароғҳо афрӯхта шуданд. хуршед дам набароварда ба рангҳои фосфордор нигоҳ мекард, ки пазлҳои дар рӯзи равшан тира бударо ба чароғпояи дурахшон табдил дода буданд. дар сурат тасвири одаме бо чандбари хордор ва ин калимаҳо буданд: исо туро дӯст медорад. ташаккур ба ту фаришта, дар хаёлаш хуршед ба ношинос миннатдорӣ баён кард ва ба хоби ширин рафт. ӯ дигар аз торикӣ наметарсид. гулдон буд набуд шоҳзодаи зебое буд ва ӯ қарор дод оиладор шавад, аммо намедонист бо кӣ. тамоми духтарон ба назари ӯ як хел зебо менамуданд. оиладоршавии шоҳзода на танҳо як худи ӯро безобита мекард, балки падари ӯ подшоҳро ҳам. охир чӣ тавре, ки ин ба ҳама маълум аст, писандидаи шоҳзода баъд ҳамроҳи шавҳараш подшоҳиро идора мекунад. малика шуда ӯ ҳокимиятро ба даст меорад. ва инак бори ба тамоми гӯшаҳои подшоҳӣ қосидон равона карда шуданд. онҳо бояд он чизро эълон мекарданд, ки подшоҳи имрӯз дар қайди ҳаёт буда ва писари ӯ шоҳзодаи валиаҳд базм меороянд. он ҷо дар базм барои шоҳзода арӯз интихоб карда мешавад. тасаввур карда метавонед, ки ин ҷо чӣ сар шуд. аз дуконҳои савдо матоъҳои аз ҳама қимат ва зебо нест шуданд. музаддузони тамоми подшоҳӣ маҷбур буданд шабу рӯз меҳнат кунанд, то ки фармоишҳои туфлиҳои зеборо аз атлас ва кимхоб иҷро кунанд. чеварони моҳири турбов рӯймолча, гиребонча, парпари турӣ ва сарростин тайёр карда истода сарашонро намебардоштанд. ва инак рӯзи дилхоҳ фаро расид. толори идонаи қаср аз одамоне, ки ба базм даъват шуда буданду бо ҳаяҷон воқеаҳои ҳайратангезро интизор буданд, пур буд. ба назди меҳмонон шоҳзода баромад. базм бекор карда мешавад, ғамгинона эълон кард ӯ. ҳама ҳар чизе ки бошад, аммо инро интизор набуданд. чӣ шуд? чаро бекор карда мешавад? ба ҳайрат меомаданд меҳмонон. шоҳзода он қадар ранҷур менамуд, ки дигар ягон сухан гуфта наметавонист ва бухимондаро дар бори шаҳр дод. ҳодисаи нохуше сабаби бекор кардани базм шуда буд. шоҳзода тасодуфан гулдони дӯстдоштаи падарашро шикаст. гулдонро ба подшоҳ дар рӯзи тӯяшон занаш тӯҳфа карда буд. меҳмонон аз ин гуна хабар на камтар аз шоҳзода ғамгин шуданд ва шояд ҳатто зиёдтар. охир онҳо хароҷоти зиёде карданд, то ки ба дарбор оянд. садои овозҳо толорро фаро гирифт. айнан ҳамин дақиқа ба назди меҳмонон худи подшоҳ баромад. ӯ бо андӯҳ ба анбӯҳи одамони ороста нигоҳ кард ва гуфт: даъватшудагони азиз, шуморо аз ид маҳрум кардан беадолатӣ мешуд. бинобар ин эълон мекунам: агар нафаре аз шумо як шарти маро иҷро кунад, базм ороста мешавад. агар дар байни шумо духтаре ёфт шавад, ки гулдонро ширеш карда часпонад, он гоҳ базм барпо карда мешавад. ва илова бар он, духтаре ки гулдонро ба ман бутун бармегардонад, арӯси шоҳзода мешавад.
меҳмонон хурсандона ба ҷунбиш даромаданд. Подшоҳ бошад давом дод: аммо ба назар гиред, гулдон бояд навбарин бошад ва ягон пораи шиша набояд боқӣ монад. 100 духтар дар ҳол хоҳиши часпондани гулдонро изҳор намуданд, то ки он навбарин бошад. ҳар кадоми онҳо бо илҳом, бо чашмҳои дурахшон меҳнат мекарданд ва замоне ки кор ба охир мерасид, медиданд ки якчанд порача ба ҳар ҳол боқӣ мондааст. духтарон барои аз қисмҳои зиёдатӣ халос шудан ҳар гуна фикрҳоро ба кор бурданд. ба онҳо лой мемолиданд, як шишапораро ба дигараш дарун ба дарун карда мечаспонданд, ба тагаш ба дарунаш мемонданд. ҳар дафъа гулдони бо ҳамин роҳ ҷамъ карда шударо ба даст гирифта шоҳзода фиребро ошкор мекард ва он гоҳ ба таассуфи бузурги заҳматкашон аз сари нав гулдонро мешикаст ва довталаби навбатӣ ба кор шурӯъ мекард. ҳамин тавр то он лаҳзае давом кард, ки яке аз духтарон гуфт: мебахшӣ шоҳзодаи зебо, ман ин гулдонро часпонда наметавонам. ҳар қадар кӯшиш кунам ҳам шишапораҳои зиёдатӣ боқӣ мемонанд ва медонӣ, онҳо ба нақши гулдони ту комилан мувофиқ намеоянд. ин духтар мисли пештараҳо шишапораҳоро хеле аз назар гузаронд, онҳоро аз як ҷо ба ҷои дигар мегузашт ва гулдонро часпонд. аммо на ҳама порчаҳои ӯ ҳам сарф шуданд, вале ӯ онҳоро пинҳон карданӣ нашуд ва подшоҳ аз ин кор бисёр шод шуд. акнун зиракии ӯро ошкор кардан мумкин аст. ба шишапораҳои гулдони қиматбаҳо ӯ сафолпораҳои оддиро ҳамроҳ карда буд. ана ҳамин духтар арӯси писари ман мешавад, эълон кард подшоҳ. ва сипас базм ороста шуд ва меҳмонон аз сидқи дил хурсандӣ мекарданду ҳар дафъа аз хиратмандии подшоҳ ва зебогии арӯси шоҳзода ба шавқ меомаданд. баъд аз тӯй интихобкардашудаи шоҳзода он чизро фаҳмид, ки дар рӯи гулдон на ин ки нақш, балки калимаҳои печ дар печ навишта шуда буданд: муҳаббат, садоқат, раҳмдилӣ, фидокорӣ ва умед. дар сафолпораҳо бошад, калимаҳои дигар навишта шуда буданд: ҳасад, хушомадгӯӣ, виқор, нафрат. оё ҳамаи ин чизҳоро ба ҳам пайвастан мумкин буд? на. мактаби ҳаёт. дар як шаҳри афсонавӣ хонаҳои сангини бомҳояшон нуктез буданд ва дар болои ҳар кадоме лавҳаи равшани дурахшанда буд. ба ин гуна лавҳа нигоҳ мекуниву дарҳол аниқ мешавад, ки соҳиби хона мувофиқи кадом ақидаҳо зиндагӣ мекунад. дар он ҷо масалан ин хел лавҳаҳо низ во мехӯрданд: танҳо ман, танҳо барои ман. аз ҳама равшантар лавҳаҳои зерин медурахшиданд: ҳеҷ чиз нагӯй, ман туро намешунавам. ба ман ҳама кор мумкин аст. ба ман бисёр деҳ ё ба ман хеле бисёр деҳ, зеро ки барои ман доимо кам аст. дарҳои хонаҳои ин шаҳр одатан баста буданд. кӯчаҳо аксар вақт холӣ буданд. ба фикри шумо чаро? боре ба ин шаҳри афсонавӣ як мусофир бо халтае дар паси китф омад. ӯ дари ҳар як хонаро мекуфт ва агар ҷавоб надиҳанд, аз халтаи худ лифофаеро мебаровард ва онро дар останаи дар мегузошт. мусофир ба хонаи Шавкат Ахмедов омад. лавҳаи ин хона чунин мегуфт: барои худ, ба худ, дар бораи худ. мусофир ҳатто тасаввур карда наметавонист, ки дар дохилаш чӣ шуда истодааст. аммо дар он ҷо бетартибие буд, ки кам вомехӯрад.
ва афти худи соҳиби хона ҳам мувофиқи он буд. мӯи сараш шона накарда, рӯяш дастонаш чиркин, либосаш ғиҷим. Шавкат пахмоқ тақтақи дарро шунида қарор дод. биё ба берун бароям. дид ки дар остона лифофаи накушодааст. Шавкат зуд онро бардошт, дарро пӯшонд, ба хуҷрааш шипас зада рафт ва ба рӯи диван парид. диван бошад ним сол боз рӯй пӯш карда нашуда буд. Шавкат лифофаро кушод. дар дохилаш кимчи-хел китоб инҷил ном дорад ва боз як буклет. дӯсти азиз, хонд Шавкат, туро ба мактаби ҳаёт даъват менамоям. дар мактаб фанҳои зерин ҳатмӣ мебошанд: саховат, раҳмдилӣ, некӣ, хоксорӣ, эҳтиром, мардонагӣ, пуртоқатӣ, камбағалпарварӣ, қаноат ва парҳез. пас аз хатми бо муваффақияти мактаб ту дипломи одами ҳақиқиро мегирӣ ва ман ба наздат ба меҳмонӣ меоям. директор ва муассисаи мактаби ҳаёт исои масеҳ. Шавкат кунҷковӣ кард ки ин чӣ мактаб бошад. пештар дар бораи он ҳеҷ чиз нашунида будам. бо диққат ба омӯхтани китоби дарсие ки ин гуна номи аҷоиб дошт, инҷил шурӯъ кард. илова бар он, ӯ бо кадом як сабабе мехост дар хонаи худ меҳмонеро ки худашро директори мактаб исои масеҳ меномид, бинад. бар замми ин ӯ ҳатто мехост бо ин директор дӯст шавад. ва ана рӯз ба рӯз, ҳафта ба ҳафта, моҳ ба моҳ Шавкат Ахмедов бо саброна мазмуни китоби дарсиро дарк менамуд ки инҷил ном дошт ва бо ӯ як чизи аҷоибе рӯй додан гирифт. аз чӣ бошад ки ӯ қарор дод хуҷраҳои хонаи ӯ бояд руфта шуда, бистарҳо ғундошта шуда бошанд, дегу табақ бояд шуста шуда бошаду сачоқҳо тару тоза, тирезаҳо бошанд, бояд ҳатман аз тозагӣ дурахшон бошанд. аз чӣ бошад ки ӯ қарор дод хуҷраҳои хонаи ӯ бояд руфта шуда, бистарҳо ғундошта шуда бошанд, дегу табақ бояд шуста шуда бошанду сачоқҳо тару тоза, тирезаҳо бошанд, бояд ҳатман аз тозагӣ дурахшон бошанд. худи Шавкат ҳатто пай набурд ки чӣ тавр хонаи ӯ равшан ва хуррам шуд ва лавҳаи кӯҳна ба куҷои ғайб зад. ба ҷои он бо ҳазорон ҷило наваш пайдо шуд. барои дигарон, ба дигарон, ба ҷои дигарон, дар бораи дигарон. гуфтан лозим аст ки он рӯз вақте ки ба шаҳри афсонавӣ мусофири асобадаст даромад, номаи дар остона гузошта шуда на танҳо Шавкат Ахмедовро ҳавасманд кард. дар кӯчаҳои дигар ҳам хоҳишмандони омӯзандаи мактаби пурасрор-мешуда пайдо шуданд. ва ана аз ҳама аҷибаш чист, лавҳаҳои хонаҳои ин шаҳр дигар шудан гирифтанд. лавҳаҳое пайдо шуданд ки пештар ҳеҷ кас дар бораи онҳо нашунида буд. ба бенавоён ёрӣ мерасонам, гунаҳкоронро мебахшам, бекасонро хабар мегирам, бадиро фаромӯш мекунам. онҳоеро ки ба мактаби ҳаёт дохил нашуд, ин гуна эълонҳо метарсонданд ва ба ҳайрат меоварданд. чӣ тавр бо ин хел ақида зиндагӣ кардан мумкин бошад? агар танҳо ба худат ғамхорӣ накунӣ, чӣ мешавад? мегуфтанд онҳо. аммо ба ҳар ҳол ҳама, ҳам онҳое ки номаро қабул карданд ва онҳое ки онро ба инобат нагирифтанд, дарҳои хонаҳояшонро мекушодагӣ ва ба ҳамдигар назар мекардагӣ шуданд. он ҳақиқате ки лавҳаҳои одатии шаҳр дар оянда ҳам иваз мешуданд, ҳеҷ касро бепарво гузошта наметавонист. ҳама бесаброна интизор буданд ки лавҳаҳои нав чӣ гуна мешуда бошанд ва дар хонаҳо гоҳ ин ҷову гоҳ он ҷо суханҳои нав афрохта мешуданд. дӯст пайдо кардан мехоҳам. дар бораи худат нақл кун. ин бароям шавқовар аст. ман ҳама чиз дорам, мехоҳам тақсим кунам. бо ман хӯроки нисфирӯзӣ хӯред.
дарҳои хонаи ман барои дӯстон доимо кушодаанд. кӯчаҳои шаҳри афсонавӣ серғалуғула ва зинда шуданд ва ин ҷаҳди одамонеро овард, ки дар хонаҳои бастаи худ менишастанд ва бо ҳушёрӣ лавҳаҳои кӯҳнаро муҳофизат мекарданд. танҳо ба ман, ҳеҷ гоҳ ба наздам надаро, аз ман чизе напурс, ҳеҷ чиз намедиҳам, ҳеҷ касро гӯш намекунам, ман кундфаҳму якрав ҳастам, ман бадқаҳр ва хасис ҳастам, ман ҳама чиз дорам, боз мехоҳам. шояд ба шумо ҳам дар ин шаҳр будан, дар кӯчаҳояш гаштан, лавҳаҳоро хондан муяссар гаштааст? чӣ мешуд агар ба он ҷо на ин ки чун мусофир як сари роҳ, балки барои муддате дар он ҷо зиндагӣ кардан мерафтед? дар болои дари шумо чӣ хел лавҳа овезон мешуд? меомӯзам. самир суратро бо қалами бад тез карда шуда рангу бор мекард. қалам коғазро мехарошид ва хатҳои каҷ боқӣ мегузошт. дар бараш бародари самир бо трансформер бозӣ мекард, ки ба рангубор нигоҳ карда гуфт: қаламро тез кардан лозим. самир ранҷид, суратро хиҷим кард ва ғурумгоз зад: ту умуман қалам надорӣ. самир ҳамроҳи бародараш ба боғчаи тобистона мерафт. банди пойафзоли ӯ кушода шуд ва дар рӯи замин кашола шуда мерафт. бародараш гуфт: биё меистем, ту бояд банди пойафзолатро бандӣ. самир ранҷид. ба худат нигоҳ кун. онҳо ба дари боғчаи бачагон расиданд ва ба самир ба бародараш боз як луқма пардохт. бо мураббия салом карданро фаромӯш накун, набошад боз туро сарзаниш мекунанд. самир ранҷид. ба ту чӣ? туро сарзаниш намекунанд кӯ? рӯзи дароз самир ғурғур мекард, ҳам дар сайругашт, ҳам дар паси миз, ҳангоми хӯроки нисфирӯзӣ, дар вақти хоб рафтан ва ҳатто вақте ки аз боғча ба хона омад. ҳамин тавр ӯ доимо ғурумгоз мезад ва инак калон шуд ва ба мактаб рафт. бори муаллима ба самир гуфт: ту вазифаи хонагиро хеле бад иҷро кардӣ. аз нав иҷро кардан лозим меояд. илтимос, кӯшиш кун. дар хона самир шикоят мекард: магар ман кӯшиш накардам? охир ҳама бобаҳои 5 хондан наметавонанд кӯ? дар синфи 8 самир дар дарси меҳнат вазифаеро иҷро мекард. рақамчаи оҳанинро барои ҷевони мактаб суфта мекард. муаллими меҳнат ба вай гуфт: биё нишон диҳам, ки суҳанро чӣ тавр дуруст доштан лозим аст, то ин ки ба ту қулай бошад. самир ранҷид. худам нағз медонам, ки ба ман чӣ хел қулай асту чӣ хел ноқулай. муаллим китфонашро ба ҳам кашид. ман фикр кардам, ки ту ёд гирифтан мехоҳӣ. самир калон шуд ва ҳар дафъа дар ҳаққи худ сарзаниш мешунавид, ки ӯ дағал, гарданшах ва якрав аст. самир танҳо рӯй мегардонд. бори ӯро дар калисо сарзаниш карданд. самир, бо одамон ин тавр сахт гап задан мумкин нест. ба худ нигоҳ кардан лозим, аз рӯи одат ҷавоб дод ӯ. як дафъа аз ӯ хоҳиш карданд: ба пиразан ёрӣ де, ӯ дар хонаи ту зиндагӣ мекунад, худаш ба калисо омада наметавонад. охир ту мошин дорӣ, ӯро бо худ биёр. охир чаро шумо маро ин қадар бисёр назорат мекунед? ба ғазаб омад самир. худатон ба кампиракҳо ёрдам расонед. кори ман чӣ? чаро ин қадар ба ман роҳ нишон медиҳед? мо фикр кардем, ки ту ёд гирифтан мехоҳӣ. ин дафъа самир чизе ҷавоб надод. худатон ба кампиракҳо ёрдам расонед. кори ман чӣ? чаро ин қадар ба ман роҳ нишон медиҳед? мо фикр кардем, ки ту ёд гирифтан мехоҳӣ. ин дафъа самир чизе ҷавоб надод. ногоҳ
муаллими меҳнат бо хотираш омад, ки чанд сол пеш маҳз ҳамин суханҳоро ба ӯ гуфта буд. самир ба хона омад, 4 варақи холиро гирифт ва дар ҳар кадомаш ҳамон як саволро навишт. чаро одамон маро сарзаниш мекунанд? дар варақи якум ӯ ин тавр ҷавоб навишт: зеро ки ҳама маро дӯст намедоранд. дар дуюмаш: зеро ки маро дӯст медоранд. дар сеюмаш: ҳама ба ман бадӣ мехоҳанд. дар чорумаш: ҳама ба ман некӣ мехоҳанд. баъд ӯ ҷоҳои варақҳоро тағйир дода, якеашро дур кардаву дигареро ба худ наздик карда дуру дароз дар дасташ нигоҳ дошт. каме фикр карда, самир 2 варақро ғиҷим кард ва онҳоро ба сатҳили хокробагирӣ партофт ва он чизҳоеро партофт, ки дурӯғи маҳз мешуморид. дар натиҷа дар дасти ӯ 2 тахмин монд: зеро ки дӯст медоранд, зеро ки ба ман некӣ мехоҳанд. духтури бадқаҳр. писарбача Одил бари рӯяшро дошта ба назди падараш омад ва гирья карда гуфт: дандонам дард мекунад. падараш хавотир шуд. ба назди духтури дандон рафтан лозим. падару писар зуд тайёр шуданд ва ба духтурхонаи дандонпизишк рафтанд. духтури дандон Одилро бо чеҳраи кушод пешвоз гирифт, ба роҳаткурсӣ шинонд ва хоҳиш кард, ки даҳонашро кушояд. Одил итоаткорона хоҳишро иҷро кард, аммо духтур ба даҳони Одил нигоҳ карда навозишкорона гуфт: дандонҳоят чӣ хел рост ҳастанд? онҳо чандто бошанд? 1, 2, 3, ҳамагӣ 32 дандон. офарин! ту чӣ хел писараки бо тарбия ва хуб ҳастӣ? бо адобона гап мезанӣ. хайр, бихез Одил, ба хона рав. ту қобилак ҳастӣ. Одил аз ҳар як сухани дандонпизишк шукуфта табассум мекард. комилан хушбахт аз курсӣ хест ва аз хурсандӣ дурахшида аз хуҷра баромад. хайр, чӣ хел писарам? хавотир шуда пурсид падараш. ин қадар духтури дандони нағз? ҷавоб дод Одил. чунон нағз ба ман фақат суханҳои фораам гуфт. дандонат чӣ хел? пурсуков кардан гирифт падар. оҳ, дард мекунад. падар аз дасти Одил гирифт ва ба назди дандонпизишки дигар бурд. Одил ба хуҷра даромад, ба курсӣ нишаст ва даҳонашро кушод. оҳ, чӣ хел кариеси даҳшатнок, ҷиддӣ гуфт духтури дандон. илова бар он кариеси кӯҳна ва гузашта рафта, гӯё ки беморро нашунида давом медод духтур. табобат кардан ва пломба гузоштан лозим аст. парма мекунед? тарсида пурсид Одил. парма мекунам, то ки ҳама чизи пусидаро нест кунам ва баъд пломба гузорам, қатъиян тасдиқ кард духтур. Одил гирья кард. илтимос, илтимос, ман дигар ширинӣ намехӯрам. ман доруи талхро мехӯрам. ман гапи падару модарамро гӯш мекунам. фақат дандонамро парма накунед. духтур пешониашро сахт ҷинҷ кард. ту ширинӣ мехӯрӣ ва ту хӯрдани доруи талх лозим намешавад, аммо гапи падару модаратро пас аз он ки ман дандонатро табобат мекунам, бояд ҳамеша гӯш кунӣ. дар тӯли ҳамин қадар вақт падараш Одилро дар долон интизор буд. ӯ садои мошини пармакунанда, ҷарангоз задани асбобҳои оҳанин, фиқ-фиқу ой-ой гуфтани Одилро мешунид. оқибат ҳама чиз ором шуд. ӯ аз хуҷраи духтури дандон баромад. хайр, чӣ хел писаракам? пурсид падари хавотиршуда. Одил аз кисааш қандро баровард, онро кушод, коғазашро ба падараш дод, қандро бошад як луқ ба даҳонаш тела дод. дигар ҳеҷ гоҳ ба назди ин духтури бадқаҳр намеоям, гуфт писар. ман 32 дандони росту зебо дорам. ӯ бошад як кариесро дид ва танҳо дар бораи он гап зад. аммо дандон чӣ хел? боз як маротиба пурсид падар.
дандон дард намекунад, аммо ба назди ин духтур дигар намеравам. дандонҳоямро тоза мекунам, шир мехӯрам, творог мехӯрам, даҳонамро пас аз хӯрокхӯрӣ мечайқонам, аммо ба назди ин духтур дигар намеравам. ҷадвали рӯз. буд набуд, як одами серкор буд. покизакор, дақиқ, дӯстдори тартиб дар ҳама ҷо. ҳар рӯзи ин одам ҳақиқатан дақиқа ба дақиқа ба рӯйхат дароварда шуда буд. соати 7 субҳ хестанд, 7:30 ба гараж барои мошин рафтанд, 7:45 вақти ба кор рафтан ва писарашро ба мактаб бурданд, соати 9 саршавии рӯзи корӣ, тафтиши ҳуҷҷатҳо, зангҳо, вохӯриҳо ба ҷойи сохтмон рафтанд. соати 6 бегоҳи рӯзӣ, охири рӯзи корӣ, 6:30 ба хона омадан, хӯроки шоми сабук. соати 7 тафтиши иҷро намудани вазифаи хонагии писар. соати 8 ба ҳавз бо зан ва писараш рафтан. соати 10 шаб ба хона баргаштан, кор бо почта, интернет. соати 11:30 тайёрӣ ба хоб. боре ин одами бо интизом дар бораи он чиз шунид ки ба худо дуо гуфтан лозим аст. одами серкор ба таври хеле ҷиддӣ ба ҷадвали ҳаррӯзаи худ нигоҳ кард. мутаассифона дар он ҷо барои дуо гуфтан ягон дақиқаи холӣ набуд. фақат як кор монда буд. дигар кардани вақти бедоршавӣ, ним соат барвақттар хестан ва ба худованд худо дуо гуфтан, рӯзро сар кардан. ҳамин тавр дар ҷадвали ӯ тағйирот ворид гашт. 6:30 бедоршавӣ ва дуо гуфтан. вақтҳои аввал ба навигарӣ одат кардан душвор буд. дуо ба корҳои амалии ӯ, ки натиҷаи онҳоро ӯ доимо медид ва ҳис мекард, монанд набуд. бо вуҷуди ин, одами покизакор ва дақиқ ҳар рӯзро аз дуогӯӣ сар мекард. охир он дар ҷадвали ӯ қайд карда шуда буд. бо мурури замон, одами серкор ҳис кард, ки вақте ки ӯ аз худо кӯмак ва дастгирӣ металабад, ба вай дуои пагоҳи рӯзӣ камӣ мекунад. хоҳиши ба ӯ дар бораи дастовардҳо нақл кардан ва барои нобарориҳо шикоят намудан пайдо шуд. одами серкор ба ҷадвали худ нигоҳ карда, барои дуои дуюм вақт ҷудо кард. ба ӯ лозим шуд вақти хобравиро дигар кунад. акнун ӯ аз пештара дида ним соат дертар хоб мерафт. солҳо мегузаштанд. писараш калон шуд ва акнун тафтиш кардани иҷрои вазифаи хонагии ӯ зарур набуд. боз солҳои бисёре гузашта рафтанд ва одами серкор аз рӯи саломатӣ дигар ба ҳавз рафта наметавонист. аммо бо гузашти замон корҳои ширкатро аллакай писари ба воя расидаи ӯ пеш мебурд. ӯ вохӯриҳоро таъин мекард, гуфту шунид мекард, ба сохтмонҳо мерафт. одами серкор пир шуд ва насиби ӯ вохӯриҳо бо дӯстон, сафар бо зан ва набираҳо, сайру гашт дар табиат буду халос. аммо вақте аз ҳама хурсандиовари ҳар рӯзи ӯ субҳ ва бегоҳӣ буд. вақти дуо, ки бо вуҷуди тамоми тағйиротҳо дар ҷадвал мисли ҳарвақта боқӣ мемонд. боре одами хеле серкор, ки аз падараш на танҳо ширкат, балки дақиқӣ, масъулият ва бо интизомиро ҳам мерос гирифта буд, ба норасоии вақт шикоят кард. кани писарам, ҷадвали худро ба ман нишон де? хоҳиш кард падар. чӣ ҳам гуфта мешуд, ҷадвал ниҳоят зич буд. падар табассум кард ва навозишкорона гуфт. боз як нуқтаро илова кун писарам, вақти дуо гуфтанро. алафи печак. хушаҳои зарини гандум қувват ва шира мегирифтанд. саракҳои онҳо дар зери вазнинии донаҳо сар хам карда интизори дарав буданд. хуша болои хуша! одамон бо шавқ ба майдони гандум менигаристанд.
ҳеҷ кас пай набурд ки дар замин дар назди решаҳои гандум алафи печак паҳн шудааст. он дар майдон аз куҷо пайдо шуда бошад? алафи печак ба назди як хуша хазида омад ва пичироз зад. ба ҳамаи шумо нигоҳ карда дилам месӯзад. чаро? пурсид хушача. охир шумо ин ҷо дар зери борон ва гармӣ тамоман бепаноҳ истодаед. аммо чӣ хел вазниро дар китф мебардоред? ана чӣ хел сарҳоятонро хам кардаед? ба шумо хеле ҳамдардӣ мекунам ва махсусан ба ту. ту монанди дигарон нестӣ. суҳбат кардан ва гӯш кардан метавонӣ. дили ман аз хоҳиши ба ту ғамхорӣ кардан пора пора мешавад. хушача бо диққат гӯш мекард ва сарашро боз ҳам зиёдтар ба як тараф хам кард. бовар кун, боваринок пичироз мезад алафи печак. ту ба ман пурра умед баста метавонӣ. ман такягоҳи ту мешавам. бо ин суханҳо алафи печак ба пояи хушача хазида рафт. он хушаро то ба нукаш расидан печонда гирифт. ту ҳис мекунӣ ки ба ту чӣ қадар сабук шуд ва саратро чӣ қадар баланд бардошта истода метавонӣ? пурсид алафи печак. хушача дар ҳақиқат қомат рост кард ва ба дигарон аз баландӣ нигоҳ карда метавонист. дар ҳақиқат рост. акнун ман ким чӣ хел хамида қомат нестам, балки дар майдон аз ҳама хушқаду қомат, аз ҳама зебо ҳастам, бо ифтихор мегуфт хушача. уф! дар атроф чӣ хел манзараи хуснангез, ҳама бо сарҳои хам истодаанд. охир онҳо дар бораи ҷангале ки онро дида наметавонанд, дар бораи абрҳо ки ба сӯи онҳо ҳеҷ гоҳ чашм бардошта наметавонанд, дар бораи дарьё ки аз мавҷуд будани он умуман дарак надоранд чӣ медонанд? медонӣ? ӯ бо шавқ давом медод. ту дӯсти ҳақиқӣ ҳастӣ. бе ту ман ҳеҷ гоҳ ҷаҳони атрофро фаҳмида наметавонистам. алафи печак ҷавоб намедод. ӯ дигар гап задан намехост, балки фақат майли хоб рафтан дошт. баъд аз оварагӣ оқибат ӯ барои худ ҷои бароҳате ёфт ва акнун ҳарисона обро аз решаҳои хуша мемакид ва сахту бақувват мешуд. алафи печак калон ва ҷояш то рафт тангтар мешуд. он гоҳ вай аллакай аз ягон кас напурсида ба хушаҳои ҳамсояҳо гузашт. ва инак рӯзе расид ва хушача ҳис кард ки пояи он ба таври ҳайратангез хушку зудшикан шудааст. ин чист? тарсида пичироз заду пас аз хеле вақт бори аввал ба поён нигоҳ кард. ба даҳшати худ вай дид ки алафи печак вайро дастгирӣ намекунад, баръакс аз вай дошта истодааст. ҳой, нигаред, тамоми майдон хамидааст ва танҳо як хушаяк баланд аст, ҳайрон шуд яке аз одамони аз наздикӣ гузашта истода. ман шунидам ки дар майдон алафи печак пайдо шудааст, фаҳмонд рафиқи ӯ. ин бало аз куҷо сар зада бошад? ғамгин мешуданд одамон. касе ки якум шуда хушаяки баландшуда истодаро дид, омад ва алафи печакро бо решааш канда партофт. хушаҳо ба якдигар расида хурсандона ҳишироз заданд. онҳо даравро интизор буданд. калаварам. офтоби равшан ва осмони соф барои дамгирии рӯзи шанбе боз чӣ лозим аст? ду нафар аз даромадгоҳ баромаданд. ту ба куҷо? пурсид яке. ба калисо, ба парастиши кӯдакона, буд ҷавоб. дар ҳамин хелбоду ҳаво ту ин қадар калаварам, ман ба футбол аз ҳама нотарсу чаққон мешавам. борон. об аз боми хонаҳо мерезад ва аз шохаҳои калшудаи дарахтон мешорад. худи ҳамон ду нафар аз даромадгоҳ баромаданд. ту ба куҷо? пурсид яке. ба машқи хори калисо, ҷавоб дод. дар ҳамин гуна боду ҳаво ту ин қадар калаварам, ман ба дискотека, ҳозирзамона ва машҳур мешавам. рӯзи хунуки зимистон ва боз ду нафар аз даромадгоҳ мебароянд.
ту ба куҷо? мепурсад яке. ба калисо, имрӯз якшанбе. дар ҳамин хунукӣ ту ин қадар калаварам, ман ба сноубордсаворӣ обутоб ёфта ва солим мешавам. солҳои зиёд гузаштанд. як рӯзи офтобӣ аз даромадгоҳ ду пирамард баромаданд. ба зур то харак кашола шуда рафтанд, дар бари якдигар нишастанд. эҳ, пир шуда ба ҳеҷ кас лозим нашуда мондам. умр тез гузашт, шаф-шаф карда гуфт яке. аммо ба ёдам ҳаст, ки як вақтҳо ман футболбозӣ мекардам, бозингари якум будам, дар дискотека рақоси якум ва дар сноубордсаворӣ ҳам аз ҳама беҳтар. хайр, ба ҳеҷ кас лозим нашуда мондам, аммо чизҳои ба хотир оварданӣ ҳаст, на ин ки ту. чӣ хел ту калаварам? охир чаро? ман ҳам чизҳои ба хотир оварданӣ дорам. ёд дорам дар калисо дар парастиши кӯдакона ба ман гуфта буданд, ки худо маро дӯст медорад. ёд дорам, ки дар хори калисо суруд мехондам. мавъизаҳои хеле зеборо ёд дорам ва ёд дорам, ки чӣ тавр дар яке аз онҳо садо дод: худо ҳеҷ гоҳ маро тарк намекунад. ва илова бар он шунидам, ки одами зоҳирии мо кӯҳна, аммо ботинии мо нав мешавад ва дар осмонҳо барои ман хона ва мероси абадӣ омода карда шудааст. аммо барои ҳама чизро ба ёд овардан вақт намерасад, буд ҷавоб. вақте ки онҳо гап мезаданд, дар назди харак мошине истод. нигоҳ кун, барои касе мошин омад, ғамгинона оҳ кашид яке. ин барои ман. имрӯз якшанбе, вақти ба калисо рафтан шуд. охир бе ман чӣ хел парастиш мешавад? табассум кард дигаре. ғайбат. дар боғчаи кӯдакон Лола суратро ранггубор мекард. ба назди ӯ Сино давида омад, қаламро аз дасти ӯ кашида гирифт ва гуфт: замбуруғи зери арчаякро равшантар кардан лозим аст. ин ранги ман, ранҷида дод зад Лола ва мураббияро ҷиғ зад. Марьям Исоевна, Сино ба ман халал мерасонад. Сино ба назди писараке омад, ки номаш Алишер буд, ва гуфт: рост аст, ки Лола баҷаҳл аст? боз бахил, розӣ шуд Алишер, ва боз хабаркашӣ мекунад. Сино ва Алишер якҷоя ба Воҳид муроҷиат намуданд. медонӣ чӣ хел Лола бахил, баҷаҳл ва хабаркаш аст? сухани якдигарро бурида ӯро бовар кунонданӣ мешуданд онҳо. ҳа? ҳайрон шуд Воҳид. ман ҳатто намедонистам, аммо ӯ маро ба рӯзи таваллудаш даъват кард. чӣ кор кунам? чӣ хел чӣ кор кунам? ба хонааш нарав. дугонааш Комила ба ранггубор нигоҳ карда гуфт: оҳ, чӣ хел корат зебо шудааст? мехоҳӣ тӯҳфа кунам? хурсанд шуда пурсид Лола. хеле ҳам мехоҳам. Лола расми худро ба Комила дод ва ӯ ба вай гуфт: ман бошам рақс карданро меомӯзам. ҳозир дар машқҳо валсро омӯхта истодам. оҳо, ман ҳам рақс карданро ёд гирифтан мехостам, гуфт Лола. аз кунҷи дигари хона Сино, Алишер ва Воҳид ба духтарон бо шубҳа нигоҳ мекарданд. Лола ба Комила дар бораи мо боз ягон чизи бад гуфта истодааст, қарор дод Воҳид. албатта, охир онҳо ғайбатчӣ ҳастанд, ғурғур кард Сино. ҳамаи инро Марьям Исоевна медид ва мешунавид. ӯ ба назди писаракон омад ва ба онҳо хеле ҷиддӣ гуфт: одамони хуб барои суҳбат ҳамеша мавзӯи сазовор меёбанд, аммо бадон танҳо дар бораи дигарон гап зада метавонанд. ман суҳбати шуморо шунидам ва шуморо одамони нек гуфта наметавонам. Сино ба шӯр омад. Лола чӣ ин қадар бадқар ба сарам дод зад? ман ба ӯ ёрӣ додан мехостам, то ки замбуруғ зеботар шавад. Лола бошад хабаркашӣ мекунад, илова кард Воҳид.
аммо чаро Лола бахил аст ва боз ба Камила дар бораи мо хабаркашӣ мекунад? Шурид Алишер. ҳамин лаҳза ба назди мураббия ва бачаҳо Комила ва Лола омаданд. Марьям Исоевна, Комила рақс карданро ёд гирифта истодааст, гуфт Лола. ӯ дар ин бора ҳозиракак ба ман нақл карда истода буд. Бодича, ғурғур кард Алишер. Воҳид ногоҳ сарашро хам кард, аз назди дӯстонаш дур шуд ва аз Лола пурсид. ба рӯзи таваллуди ту кай равам? сар гузашт. Комрон ба назди Диёр ба меҳмонӣ омад ва ӯро сар ба китоб фурӯ рафта дид. чиро мехонӣ? пурсид Комрон. Детектив. Диёр сарашро бардошт ва бо чашмони сухангӯй ба Комрон нигоҳ кард. дар он ҷо чунин гардишҳо, моҷароҳо ва чунин суперқаҳрамон гуфта таъссуроташро нақл кардан гирифт. дар бораи чӣ гуна одамо менависанд? онҳо ба заифон ёрӣ мерасонанд, ба дӯстони худ хиёнат намекунанд, аз гуфтани гапи рост наметарсанд. олӣ. Комрон ба назди ҷевони китоб омад ва рафҳои пур аз китобро аз назар гузаронда гуфт. ту китобхонаи калон дорӣ? ҳа, ва ман қариб ҳамаашро хондам. ту ҳам бисёр мехонӣ? кӯшиш мекунам ки ҳар рӯз хонам, ҷавоб дод Комрон. чиро хондӣ? кунҷковӣ карда пурсид Диёр. китоби муқаддасро. Диёр ханда кард. аннаю мана, ман китобҳои шавқоварро мехонам. дар онҳо чунин саргузаштҳо ҳастанд ки муаллифоне аз ҳама пешрафта навиштаанд, аммо ту фақат як китоби муқаддасро хондаӣ? на танҳо. ба ғайр аз китоби муқаддас ман мисли ту бисёр чизҳоро хондам, аммо маҳз ба ҳамин китоб баргаштан мехоҳам. дар он ҳама чиз ҳақиқӣ аст, бофта бароварда нашуда, гуфт Комрон. саргузаштҳо ҳам ҳастанд? саргузаштҳо ҳам ҳастанд, аммо пурмаъно, на фақат барои шавқангезӣ. боз ба кадом маъно? тамоми саргузаштҳои китоби муқаддас на барои дилхушии одамон, балки барои наҷот додани онҳо оварда шудаанд. ҳама чизе ки он ҷо навишта шудааст, дар бораи муҳаббат ва балоҳо, дар бораи хурсандӣ ва ашкҳо, дар бораи саргузаштҳо, ҳама чиз барои наҷот додани одамон аст. охир муаллифи китоби муқаддас худи худост. ӯ ҳама чизро офарид ва танҳо ӯ медонад ки ба одам ҳақиқатан чӣ лозим аст. аммо китоби муқаддас китоби кӯҳна аст. агар фақат онро хонӣ, аз тараққиёт ақиб мемонӣ, шубҳаашро баён кард Диёр. дар ҳамин ҷо Комрон ханда кард. китоби муқаддас албатта китоби кӯҳна аст ва аз ҳамон давраҳои қадим тамоми чизҳоеро ки ба одам зарур мебошанд нигоҳ дошта омадааст, ки барои ӯ ҳамчун як чизе аз ҳама муҳимтарин ва асоситарин асрҳо боқӣ мемонад. ана барои чӣ китоби муқаддас китоби аз ҳама пешқадам аст. баъд аз ин суханҳо Диёр хаб шуд ва ба фикр фурӯ рафта гуфт. агар фаҳманд ки ман ба хондани китоби муқаддас шурӯъ кардам, ҳама ба ман механданд. ту дар куҷо аз ҳама тарсиданро ёд гирифтӣ? пурсид Комрон. вале медонӣ ки чӣ одамро наҷот медиҳад, аз он ҷумла аз тарсам. худо тарсӣ. аз худо тарсида истода, ту на аз он чизҳое ки одамон дар бораи ту мегӯянд, балки аз он чиз метарсӣ ки худоро наранҷонӣ. худотарс хоин намешавад, заифро ҳимоя мекунад ва гапи рост мегӯяд. чаро суперқаҳрамон набошад? аммо чаро дар китобҳо менависанд ки худо нест? дар китобҳои аблаҳона ҳоло ҳар чиз менависанд, аммо онҳоро хондан чӣ лозим? ана ту дар бораи наҷотёбӣ гап зада будӣ. охир мо бояд аз чӣ наҷот ёбем? пурсид Диёр. аз ҳама чизи муваққатӣ, гузаранда, аз он чизе ки моро чун тори тавтанак печонда фурӯ мебарад ва барои бо худо муошират кардан халал мерасонад.
монанди ин детективҳои ту ки аз онҳо дил кандан намешавад. рости гап ман кӯшиш карда будам ки китоби муқаддасро хонам, аммо на танҳо ягон чизе шавқоварро дар он ҷо наёфтам, балки бисёр чизҳоро нафаҳмидам. моҷароҳо он тарафистанд. аммо ту ба назди ман биё, якҷоя мехонем, рафтанӣ шуда пешниҳод кард комрон. ҳатман меоям. инро бинеда моҷаро бар сари ман ҳам омад, хандида фиристод Зиёр. чӣ хел моҷаро? ҳайрон шуд комрон. ҳақиқат, ту ба хонаи ман даромадӣ ва ман на дар бораи зиндагие ки дар китобҳо менависанд, балки дар бораи зиндагии худ фикр кардам.